азизон, агар ёдатон бошад, мо дар барномаи пештараи худ вақте дар бораи омадани Дина Саева гуфтем, ҳамчунин ишора кардем ки Гусейн Гасанов ҳам ба Тоҷикистон меояд. Инак омад. Дар сторисҳои ин блогер дида мешавад ки ӯ аз дидани Тоҷикистон бисёр шодааст. Ӯ аз Кохи Наврӯз, Боғи Истиқлол ва Озодии пойтахт ва дигар ҷойҳои тарихӣ дидан кард. Шомгоҳон бошад, дар хиёбонҳои Душанбе мегашт. Бояд ёдовар шавем ки дар як бозии бурноки ин блогер ҷавони тоҷик Ламборджини урусро бурд кард ва Гусейн ваъда дода буд ки вақте ба Тоҷикистон меравад, ҳатман бо ин ҷавон вомехӯрад ва ҳамин тавр ҳам шуд. Бизнес. Что хочешь открыть? Пока не думал? Нет. Ну, маме отдал тоже, чтобы она что хочет себе купила? Да. Не купила себе ничего? Нет. Ты iPhone поменялся? Да. Покажи. Я помню, когда мы прямой эфир вели, у тебя качество плохое было. Невеста не появилась? Нет. По-русски, кстати, начал говорить. Ну, плюс-минус. дар идомаи сафар онҳо аз обанбори норак дидан намуда ва ҳатто қайқронӣ карданд. Онҳо дар назди рамзи истиқлол ва озодии пойтахт бо мухлисони худ мулоқот доир намуданд. баъд аз дидани чунин манзараҳои зебои Тоҷикистон, Гусейн Гасанов навишт ки инҷо Швейтсария не, инҷо Тоҷикистон аст ва мебояд аз он дидан кард. Мансур Негматов омадани Гусейнро дар саҳифаи фейсбуки худ фоли нек дар самти сайёҳӣ унвон кардааст. Ба навиштаи ӯ, ҷалби шахсиятҳои машҳур метавонад таваҷҷӯҳи ҳазорон сайёҳро ба Тоҷикистон ҷалб намояд. Бале, мо бовар дорем ки омадани блогерон ба манфиати кори сайёҳии мост. Зеро бубинед ки худи Гусейн дар як Инстаграм беш аз 25 миллион обуначӣ дорад ва агар ҳатто сторисҳояшро то 10 миллион нафар бинад, ин ҳам ба он маъност ки 10 миллион нафар аз зебогиҳои Тоҷикистон боз огоҳӣ бештар пайдо кардаанд.